Тоза. Короче, салом алейкум, бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов. Имрӯз мо қарор дорем дар Лондон, Англия. Ва як кадри хеле ҳам хуб дар инҷа мо дидем. Як чизи хеле ҳам хушҳолкунанда ҳам гем мешавад, барои чӣ ки инаи хеле ҷоҳо ҳастанд дар Лондон. Мисол, по сути худаш дар инҷа нисбати религия, нисбати дин ягони хеле рафтори безеб намекунанд. Ҳамаш открит, ҳамаш кушода, ҳамаш хубай. Бо иш ҳам як чизига шаҳодат метавад ки мисоли мо дар инҷа мебинем китобо ҳастанд, китобои Қуръон хондестай, музикаш рафтестай, хиди китобо ҳам ҳастанд. Мисол бина ба дорем бугу як бор пеш биёд ба забони англисия, english. Барои чӣ? Барои ки мисол халқ ҳамиҷа уже шинос шава бо дин, имконият дошта бошанд. English would like English, this is English. Этот YouTube. Можно? YouTube. Oh, it's a YouTube. Yeah. Is it your video? Yeah. Are you Muslim? Yeah. Oh, no, mashallah. Where are you from, brother? Tajikistan. Tajikistan. We're giving out this copies to those that are interested in Islam. Иё ҳамаш бепул раздават мекунанд. Ба фикри мози пурсидем мо. Your free copy of the Quran. На. Your free copy of the Quran. Yeah. In psychology, I studied psychology by the way. I studied psychology. Even though my Як чиз дига бародаро боли ҷолибтар, боли хубтар ки нигоҳ кунед шумо зане ки гап задаистаи мисол дар ҳамин ҷози шорти хатияй сар формаша инсон нигоҳ кунед личай, лекин дар мо ҳам хе ҳолат шидагӣ буд ки духтар, яъне ки Мадина Басаева Қуръона дар даст қавид аз Библияра барои сар лич буданаш ҳамуро ҳам қадари гап задан, ҳамун қадари чӣ кардан ки ҳамун одам пушаймон шуда ҳамун кори кардагишу, лекин моро ба раҳ дароварда натонистем ба гапо. Мо наоборот як хеле кардан ки дига одамо ҳам видеоро дида ислома ҳамчун як чизи золимӣ бигем қабул кардан ба чиз. Адаиҷа нигоҳ кунед ки чӣ гуна рафтор кардесанд. Вая нагуфта ки ту сарат личай, ё туртар овоз бия. Нагуфтанш ки сарат личай, нагуфта ки ту мисол шортик дори, YouTube мегум, юбка дори, чӣ нагуфтан. Омад хатиш гап зад, фаҳмондаш, китоба бигир. Главни оне ки китоба додаш, чӣ хеле либос дорад, чӣ хеле чӣ дорад. Китоба ки додаш, китоб ба забони англисия, уже одам шинос мешавад дин қадим. Яъне ки имконият ҳастае ки ба ҳамин роҳ оҳиста-оҳиста бидарорӣ дар дин. Худаш дини ислом мақсад дини золимӣ нест, дини маҷбурӣ нест. Як хеле кардан накора барое ки одамо дар дин ворид шаванд, одамо ислома дӯст доранд. Ислома ҳамун хеле аст, ҳамун хеле нишон доданд накора. Яъне ки ҳамчун дини меҳрубон, ҳамчун дини хуб, ҳамчун дине ки барои одам фоида дорад, на ин ки дини золимӣ. Як хеле одамо наоборот як намуд падходӣ мекунанд ки одаме ки дар дин набоша хиёл мекунад ки ягон дини золимӣ аст. Нигоҳ кунед, ин ҳоз бо дар инҷа дигар одамо омадан, инаёш уже мусулмон аст ба фикрам. Якташ ниқоб дора, вай дора сатр дора, дигариш сарличай. Ҳар ҷиҳати як хеле гап додеста шейх. Намега ки хайта дуртар беста ки вай надорӣ. Сарличай. Барои чӣ? Барое ки дар инҷа ҳар гуна одамо ҳаст. Инҷа одаме меояд ки мисол вай мусулмон нест. Например, инҷа сура хондестай, китобо ба забони англисӣ, қатишон суҳбат мекунанд. Уже дар ҳаминҷа воридшон мекунанд ки китоба ки хонд, ҳама откровениёи Худованда ки фаҳмид, имконият дорад ки вай мусалмон шавад. Баъд зури зуриш чӣ шава мехоҳам фаҳм. Мисол мегирем, ҳеҷ кас намега ки ту ба забони англисӣ Қуръона баровардаеву англичанора мақсад завер бавад кардеси типа ки штоби дин да будуроян ягон сектао ягон чӣ вори кардеси гуфта хеле ҳеҷ гап намега. Открита вот каси желающий бия ба забони англисӣ бигира бирава. Ягон кас дар инҷа дин парастӣ, хеле миллатчигӣ, бугум нацизмӣ хеле ашушат карда вообще намешавад. Чӣ чизе ҳасти, допустим мера пеш англичан дар магазин ягон ҷо ба забони ино гап мезанӣ, мисол ту намедонӣ, ман англисиро намедонам мегӯӣ, ҳаракат мекунанд ки фаҳмонанд, та безеб нигоҳ намекунанд, ягон гап безеб намегӯянд. Всё. Дар инҷа Қуръон фурӯхтесиянд, дар боло духтаро сигарет кашидесиянд. Барои чӣ? Барои ки гуляйте как хотите, да, типа немхел менталитет дора инҷа. Чӣ коре мекунед? Карда мегирен, муҳим зарар нарасонен, муҳим дуздӣ накунен, ғорат накунен, як касда осеб нарасонен. Дар ҳоле ки мисол раздилият кунанд, мисол дар инҷа ки хай на инҷа да Қуръон фурӯхтесиянд да уҷа сигарет накаш, лекин дар болои
дар як ҷой дигар намозхонӣ намонанд, дар як ҷой дигар қирона фурӯхтанд, бо ягон гурӯҳда шомилит кунанд, ягон чизи дигар қатъи маҳдудият кунанд, иш уже вообще чӣ мешавад. Ман бештар тарафдорӣ мекунам инаи система хати ки дар як ҷа қирон фурӯхтаестай, касе хостаестай, касе харидеестай, дар он ҷа касе чихели форидаестай, гаштаестай, маҳдудият нест, озодида. Ман фикр мекунам ки ба понятияи ман ҳамин демократия.